ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик, яъне ки партнёр ки рақами як дар тамоми ширкати Фаберлик. Фаберлике ки бо зиёда аз 15 давлатҳо ҳамкорӣ мекунад дар мобайни ҳама. Ман зани тоҷик аз Тоҷикистон дар якум ҷо. маоши 21 рӯзаи ман зиёда аз 1 миллион рублро ташкил медиҳад, ки ба пули тоҷикӣ 201 000 сомон мешавад. ман официални коргар ҳастам, ки официални налог меспорам. кори мо қонуну қоидақатӣ пешравӣ мекунем. ва имрӯз ба командаи худам гулдухтарони тоҷик, занҳои тоҷик, он нафароне ки дар хона нишастаанд, роҳи пулкоркуниро намедонанд, ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ногуфта намонад, ки боз онлайн курс харида ман дипломирований наставник. ман шуморо аз нол бе пул, аз хона набаромада, савдо накарда, пул расход накарда роҳи бизнесро меомӯзонам. марҳамат, рақамҳои ман рӯи экран муроҷиат кунед. хоҳиш мекунам, занг задан дар кор нест. пул қарз ба ягон кас наметиҳем, барои пулам нанависем. танҳо роҳи бизнесро барои шумо меомӯзонам.